сояи дигар ё ки ба нафори дигар зарар расонид, аз ҳисоби худаш ба ҳолати аввала баргардонид ва боз ҳам тибқи ҳамон нақша ё ин ки лоиҳае ки тасдиқ шуда буд, яъне ки ба ҳамон ҳолат баргардонид. вақте ки қоидаҳои бехатарии сӯхторро аз ҷониби хоҳ соҳибмулкон бошанд, хоҳ фирмаҳои сохтмончӣ яъне маҳкам карда шавад, яъне ки барои истифода кардани он монеа бошад, ҳатто ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. нем дар қонунгузорӣ мафҳуми нақшаи озод ҷой надорад. салому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз, пешкаши шумо подкасти навбатии мо агар манзили шумо. Подкасти мазкур бо дастгирии маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон ва академияи мо Тремедведя рӯи кор омода шудааст. номи ман Беҳрӯз Насриддинов. мо дар атрофи манзили зист суҳбат мекунем бо ҳуқуқшиноси ташкилоти ҷамъиятии маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон, давлат ва шоира. салому алайкум шоира. салому алайкум. мавзӯи имрӯзаи мо босозӣ чӣ гуна манзили орзуятонро бисозед, деворҳои байни ҳуҷравӣ. мо саволҳоеро ки дар байни соҳибони хонаҳои бартарафшуда, ҳуҷҷатгузории ширкатҳои сохтмонӣ ва аз навсозӣ ки ба миён меояд муҳокима хоҳем кард. агар шумо савол дошта бошед, мо ҳатман ба саволи шумо ҷавоб мегардонем. шоира, мегуфтед дар кадом марҳилаи сохтмони манзили истиқоматӣ, яъне ки мумкин аст аз навсозӣ, меъёрҳои қобили қабул чӣ гунаанд умуман? одатан нафароне ки манзили истиқоматӣ харидорӣ менамоянд, хоҳ дар манзилҳои навбунёд бошад, хоҳ дар манзилҳои пешсохт, ягона чизе ки ба соҳибмулкони нав қобили қабул нест, ин ҳамон нақшаҳо мебошад, нақшаҳои хонаҳо. яъне ҳатман хоҳиши аз як ҷо ба дигар ҷо бурдани дару тиреза ё ин ки деворҳои байни ҳуҷравӣ, ҳатман ба соҳибмулкон ҳамин чиз, яъне ҳамин хоҳиш пайдо мешавад. умуман вақте ки мо худи имрӯз мебинем дар таҷриба, хусусан дар манзилҳое ки нав бунёд гаштанд, дар он ҷо одатан бо ҳамин нақшаи озод ё ин ки бо забони русӣ гӯем свободная планировка пешниҳод мегардад. ва вақте ки мо ба қонунгузорӣ муроҷиат кунем, дар қонунгузорӣ мафҳуми нақшаи озод ҷой надорад. ин ки одатан ҳамин чизро на аз нигоҳи қонунгузорӣ, балки ҳангоми харидорӣ намудани хона байни фирмаи сохтмончӣ ва байни нафаре ки мехоҳад манзили истиқоматӣ харидорӣ карда шавад, гуфтушунидҳо гузаронида мешаванд. масалан, вақте ки хонаи навбунёд айни ҳол дар сохтмон аст ва барои истифода ё ин ки сохта дода нашудааст, ба ҳамин хотир асос барои гӯем аз навсозӣ кардан ҳамин ҳолат мебошад. дигар ҳолат вақте ки аллакай биноҳои навсохт барои истифода дода шудагӣ бошанд ва дар он ҷо баъзе аз соҳибмулкон аллакай истиқомат карда истода бошанд ва нақшаи манзили истиқоматӣ аллакай тасдиқ шудагӣ бошад, пас барои аз навсозӣ кардан бояд иҷозати мақомоти давлатиро гирифтан дар кор. тибқи моддаи 54 кодекси манзили ҷумҳурии Тоҷикистон, ин мақомот ҳаст, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар маҳалҳо. яъне ки соҳибмулк амон хоҳиши худро бояд бо мақомот мувофиқа намуда, баъдан ба фирмаҳо гӯем ё ин ки шахсони ҳуқуқие ки ҳуқуқи лоиҳакашӣ доранд, ба онҳо муроҷиат намояд. фаҳмон. шоира, ҳоло дар ҳама биноҳои навсохшуда зинаҳои маҳз оташгоҳӣ мавҷуд аст, лек мардуми мо одатан мебанданд ё ин ки панҷара мегзоранд. оё барои риоя накардани ин қоидаҳои бехатарӣ ба сокинон таҳдид мекунанд ё ин ки не? бале, вақте ки қоидаҳои бехатарии сӯхторро аз ҷониби хоҳ соҳибмулкон бошанд, хоҳ фирмаҳои сохтмончӣ яъне маҳкам карда шавад, яъне ки барои истифода кардани он монеа бошад, ҳатто ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. ҳатто ҷавобгарии ҷиноятӣ? бале, ва вобаста аз вазнинии ҷиноят, яъне ки вақте ки ҳамон ҷойҳои бехатарӣ аз сӯхтор маҳкам карда мешавад ва боиси расонидани зарари вазнин ё сабук ба саломатӣ бошад, вобаста ба он албатта ҳамон санксия ё ин ки ҷавобгарӣ метавонад ки вазбину вазбинтар бошад. агар манзили истиқоматӣ аллакай сохта шуда бошад ва соҳиби манзил тасмим гирифтааст ки аз навсозӣ кунад,
ва оё барои ин ҳуҷҷатҳои иловага ҷамъ кардан лозим аст ва ба куҷо муроҷиат кардани соҳибмулк лозим? албатта вақте ки бинои навсоз яъне ки навсохтмон татбиқ карда мешавад барои сохтмон кардан, ӯ лоиҳаи махсус дорад. Барои ворид кардани гӯем тағйирот ба ҳамон лоиҳа бояд ки худи агар ки хона барои истифода супурда бошад, худи соҳибмулк ва агар хона ҳоло ба истифода супурда нашуда бошад, яъне ҳамон комиссияи давлатӣ қабул накарда бошад, пас фирмаи сохтмончӣ уҳдадор аст ки ба мақомотҳои дахлдор муроҷиат намояд ва ҳатто ман ба шумо мегӯям рӯйхати махсус мавҷуд аст ки ин рӯйхатро дар бораи ҷамъоварии ҳуҷҷатҳое ки иҷозат барои аз навсозӣ кардани манзили истиқоматӣ пешниҳод карда мешавад, чунин рӯйхат дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар маҳалҳо мавҷуд аст. Ва ҳангоми муроҷиат кардан чунин рӯйхат ба тариқи ройгон пешниҳод карда мешавад ва соҳибмулк ё ин ки фирмаи сохтмончӣ метавонад аз он истифода карда ба ҳамон лоиҳае ки аллакай тасдиқ шудааст тағйиру иловаҳо ворид намояд. ҳамсоя диданд ки ҳамсояшон аз навсозӣ яъне ки хонаашро карда истодааст ва девори байни ҳуҷрагӣ яъне ки гирифтанӣ мехоҳад. оё шикоят карда метавонанд ҳамсоя ва ба куҷо шикоят карда метавонанд онҳо? албатта ҳамсояҳое ки зарар диданд онҳо чунин ҳуқуқ доранд. якумаш ки ба худи ҳамон гӯем соҳибмулки хонае ки ё ки манзили истиқоматие ки деворҳои байни ҳуҷравиро бартараф карда истодааст муроҷиат намоянд барои ҳалли баҳс. Дар ҳолате ки агар баҳси онҳо яъне ки ба созиш наомаданд, пас ҳамсояи зарардида метавонад ки ба суд муроҷиат кунад, яъне ба мақомоти судӣ ва ба тариқи судӣ ҳаллу фасл намоянд. Дар таҷриба чунин ҳолатҳо буданд ва ҳамсояе ки ҳамон девори байни ҳуҷравиро бартараф кард, яъне ки ба ҳамсояи дигар ё ки ба нафори дигар зарар расонид, аз ҳисоби худаш ба ҳолати аввала баргардонид ва боз ҳам тибқи ҳамон нақша ё ин ки лоиҳае ки тасдиқ шуда буд, яъне ки ба ҳамон ҳолат баргардонид. ин сараввал бехатарии худи соҳибмулк аст ва ҳамсояи ӯ. вақте ки аз навсозии квартира гузаронида шуд, аммо нақшаи он дар шиносномаи техникӣ дигар аст, оё соҳибмулк метавонад ба он шиноснома тағйир ворид намояд? инҷо ҷавоб метавонад бошад ҳам ҳа, метавонад бошад ҳам не. Яъне ки шоира манзарат мехоҳам биёед аз ҷавоби ҳаш гузарем кани чӣ бошад ва не. Бале, вақте ки масалан сатҳи ҳамон ҳуҷҷатгузори мо муроҷиат кунем, умуман пас аз гузаштани мо ҳозир дар бораи биноҳои навсохт, яъне навбунёд суҳбат мекунем ва вақте ки ҳоло аз ҳамон комиссияи давлатӣ бино ё ки манзили истиқоматӣ гузаштааст, барои худи бино якта шиносномаи техникӣ сохта дода мешавад ба фирмаи сохтмончӣ. яъне ки дар ҳамин ҳолат аллакай лоиҳакашии манзилҳои алоҳидаи истиқоматӣ оварда шудаанд ва пас аз ба расмият даровардан, яъне супоридани ҳуқуқи соҳибмулкӣ ба соҳибмулкон аз ҷониби фирмаи сохтмончӣ, шиносномаҳои техникии алоҳида ба ҳар як квартира ё ин ки ба ҳар як манзили истиқоматӣ пешниҳод карда мешавад ва пеш аз ба расмият даровардани ана ҳамин шиносномаҳои техникӣ соҳибмулкон метавонанд ки коршиносҳоро ба манзили истиқоматиашон даъват намоянд ва ҳангоми аз навсозӣ кардан, яъне ки гӯем як деворро ба дигар ҷо бурдан ки ба бехатарӣ ва амнияти ҳамсоягони дигар зарар намерасонад, метавонад ки шиносномаи техникиро яъне дар ҳамонҷо нақшашро иваз кунад. шоира мегуфтед дар кадом ҳолат манзили истиқоматиро мумкин ба ғайриистиқоматӣ табдил дод? ин ҳолат хеле душвор аст, ҳам аз нуқтаи назари қонунӣ ва ҳам аз нуқтаи назари таҷриба, яъне истифода кардан ё ихтиёрдорӣ намудани ҳамон бино. гап дар сари он ки пеш аз иҷозат гирифтан ба сохтмон дар ҳамон қароре ки бароварда мешавад барои сохтмон кардан, аллакай таъиноти ҳамон бино нишон дода мешавад. яъне хоҳ ин таъинот бошад барои манзили истиқоматӣ ё ин ки истифода кардани бино, ҳамчун сохтмони маъмурӣ. вақте ки аллакай қарор бароварда шудагӣ аст, вақте ки аллакай ҳамон гӯем сохтмон барои истиқоматӣ сохта дода шудааст ё ин ки айни ҳол барои супоридан дода мешавад, дар баъзе ҳолатҳо маълум мегардад ки ҳамон биное ки барои манзил сохта дода шуд, ҳангоми ба расмият даровардани ҳуҷҷатҳо дар мақомоти нотариус
яъне ки ҳамин ҳолат буд, дар таҷрибаи мо вохӯрдем, ба ҷои навиштани он ки ин манзили истиқоматӣ аст, навишта мешуд бинои маъмурӣ барои истифода дода мешавад. ҳол он ки вай барои истиқомат кардан умуман ягон шароит надорад, яъне ки ба тариқи сунъӣ, масалан ҳамон қубурҳои об ё ин ки барқ гузаронида шуданд ва барои истифода кардан ҳамчун манзили истиқоматӣ омода шуданд, лекин аз рӯи ҳуҷҷат ҳамчун бинои маъмурӣ мегузарад. Барои ҳамин иваз кардани таъинот аз истифодаи гӯем манзили истиқоматӣ ба истифодаи бинои маъмурӣ пас аз баромадани қарор гӯё ки мумкин нест. дӯстони азиз, суҳбат доштем бо ҳуқуқшиноси ташкилоти ҷамъиятӣ маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон Давлатова Шоира ва ҳамзамон ёдрас мешавем ки подкасти мазкур бо дастгирии ташкилоти ҷамъиятӣ маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон омода карда шудааст. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.